Мега, падар модар ду ганҷи бебаҳоянд, ба фарзандон ҳамин ду раҳнамоянд. Ҷони бародар, ба гӯшат ҳалқа кун ту панди эшон, ки эшон баҳри фарзандон баъд аз Худо худоянд. Падар хуб аст, модар нозанин аст, бародар меваи рӯи замин аст. Охир дар ин дунёи фонӣ, азизон, қадри ҳамдигар бидонед, ки ҷои мо ҳама дар зери замин аст. Тансиҳативу хонаободӣ насиби он бандае, ки ин наворро ба дигарон пахш мекунад. Хаста набошед. Ассалому алайкум. Аллоҳ баён дорад: ولا تنهرهما. Яки падару модарта хиёли дугонаву ҷурат накунӣ, яки падару модарта хиёли рафиқат накунӣ, хиёли раису хиёли ҳамсоят накуниву болои вай сиёсат кунӣ, ки Аллоҳ гуфт: 70 сола ибодат дошта бошӣ, ҳамагиша бекора мекунам.